Салом дӯстони азиз, ман имрӯз ярмарка дар шаҳри Конибодом нархи гӯшт 1 кило дар бозор 65 сомон, айни ҳол 50 сомон шудагӣ. Дӯстони азиз, касе ки дар канали мо нарху наво обуна нашудааст, марҳамат дӯстони азиз, обуна шавед ва аз нарху навои Тоҷикистон бохабар гардед. дӯстон, шумо аз мекав дурустме барои ҷои бародикава. این روغن ها چند پول یکم؟ روغن 15 یکم. روغن 15 سومون. گوشت 50. گوشت 50 سومون اینی ها.